Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nomim Omina, ham xabarim Fariza. Dar Tojikiston hijob man kardiyam барои занон ҳам духтаро ман қатъи қонун розӣ нестам. Ман мехостам сатр банди ами ҳисобе ки ман кардан чӣ ҳисоб боша намедонам. Ман ҳуқуқ доштам ки бояд ами банде ҳар як зани мусулмон бояд дар сараш сатр дошта боша. Ҳеч охир ҳақ надора ки гап зана ки ту ина пӯш ё ки ина пӯш ту ина кан. мақомоти тоҷикистон тасмим гирифтанд ки вуруди занҳои сатрпӯшро ба идораҳои давлатӣ ва корхонаҳои хусусӣ бо қабули қонун манъ кунанд. ки вақте писари ман бемор шуд, ман ҳамроҳи оилаам ба беморхона рафтем. аз сабаби ки он кас дар сарашон рӯсарияне ҳиҷоб доштан, моро намонданд ки ворид шавем ба ҳамин беморхона. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мардуми шарифи Тоҷикистон, ман ҳам як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам ки мувофиқи Конститутсияи Тоҷикистон норозигии худам баён бикунам. имрӯз дар Тоҷикистон мехоҳам ки як қонуни ғайриинсонӣ зидди ҳиҷоб, зидди хоҳарои мусалмон ба имзо бирасонанд, қабул бикунанд. ман ҳам норозигии худам баён мекунам ки ман розӣ нестам, зидди қонуни қабул накардагишон ҳастам. аз дӯстон бародарон хоҳишмандам ки дар ин кор бетараф набошем. саҳми худтона бигзаронед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамватанони азиз, ман як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон. дар Тоҷикистон қонунеро мехоҳанд қабул бикунанд ки бар зидди сатру ҳиҷобу сарпӯши зану модарони мову шумо аст. ман қатъан қабул надорам инро ва аз якояки шумо хоҳиш мекунам бетараф набошед ва аз номуси зану ҳамсару модари худ дифоъ кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мардуми мусалмон, мардуми тоҷик, дина як қонуне қабул карданд ки барои манъ кардани сатру ҳиҷоб дар Тоҷикистон. ман шахсан худам ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон норозигии худамро баён мекунам ва инчунин мардуми Тоҷикистон, мардуми мусалмон, шуморо ҳам хитоб мекунам ки баён кунед, давлат демократия аст. гуфти хушон ҳар кас ҳуқуқи гап задан дорад. шумоям метавонед гап занед, фикротонро баён кунед ва пешгирӣ кунед. худованд дар сураи Оли Имрон ояти 176 гуфтааст ки ин шайтонҳо бо шогирдҳои худ ба шумо зулм мекунанд. шумо аз инҳо натарсед, фақат аз ман битарсед, агар шумо мусалмон ҳастед. ҳамин оят барои мо басанда аст, бародаро. дар бораи сатру ҳиҷобам сураи Нур ояти 31, сураи Қуръон хитоб аз тарафи Аллоҳ. бародаро, валлоҳ қасам бетараф набошед ки фарду рӯзи қиёмат мо шармандавор дар пеши худовандем. мо худмон як каса мусалмон карда наметавонем. гуфтем дух надорем ки як одам мусалмон кунем. валлоҳ қасам агар дифоъ накунем аз ҳамин дини Аллоҳ ку мо фарду рӯзи қиёмат шармандаворем. барои ҳамин бародаро, хаб накунед, пӯст бифаҳманд ҳамаш ки мо розӣ нестем ҳамин қонуни қабул кардагиам ё. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони аҳли ислом, имрӯз қонунеро дар Тоҷикистон
қабул карданиянд ки зидди сатри занону модарону хоҳарони мо шумо аст ва ин қонунро ман шаҳрванди озоди тоҷикистон ҳастам, инкор мекунам ва ҳамаи шумо бародарони аҳли ислом инро ҳам инкор кунед. ин зидди қонуни ислом аст ва ман бар ин розӣ нестам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. ман ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин қонуне ки бар зидди сатри ҳиҷоб омада қабул надорам. бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем тамоми ҳамватанон ки бетараф набошем ки мо даюси дар оила мешем. зиндаву сарбаланд бошем. ассалому алайкум ҳамватанони азиз. ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам ва ба қонуне ки мехоҳанд дар Тоҷикистон ҷорӣ кунанд маъни даромадани занҳои сатрпӯш ба идораҳои шахсӣ ва давлатӣ розӣ нестам ва норозигии худро баён мекунам. ва аз бародарони тоҷик савол кардем ки оё шумо розиед? агар розӣ нестед, пас чаро хомӯшед? бетараф набошед, ҳатман норозигии худро баён кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум ба ҳама мардуми мусалмони Тоҷикистон. ман як шаҳрванди Тоҷикистон аз қонуне ки зидди сатр ҳиҷоб биромадеса дар Тоҷикистон ман абсолютно розӣ нестам. аз шаҳрвандои Тоҷикистон, аз бачаҳои тоҷик, бачаҳое ки хитона мусалмон мегӯян, шери нар мегӯян, мужик мегӯян, аз шумо хоҳиш мекунам бетараф набошен, аз ҳуқуқи апа, хоҳар, модар, зани хитон дифоъ кунен. қонунбурор ман туда чӣ гуфтанем? қонунбурор касе ки бошӣ набошӣ мада фарқ надора. аз қонуне ки ти зидди номуси занои тоҷик бировардаси барои доллари Америка шида, аз ин қонуни ҳароми, аз қонуне ки абсолютно 97% халқи тоҷик дар кор неста, 97% халқи тоҷик против ҳамин зидди ҳамин қонуни шумо. ман аз номи ҳамаи мардуми мусалмони Тоҷикистон хоҳиш мекунам ки ҳамин қонунтона короче ҳамин қонунтона бигирен, як ҷотонда сахт кунед ки набироя воздух шунам броя ки вазъият вазъият безе мешавад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мусалмонзодаему бевафоем, ба даст қуръону дар роҳи хатоем. чаро бар дил намерояд муҳаббат, гунаҳгор гаштаву аз ҳақ ҷудоем. бисанҷад рӯзи маҳшар неку бадро, намепурсад ки мо шоҳу гадоем. фидо кун ҷону танро эй бародар, ки фардо дар қиёмат бо худоем. биёяд гар қазо як олами марг, ба тақдиру ризои ҳақ ризоем. шавем гар раҳраву дунболи шайтон, ба ном муслиму дар дин носазоем. бидон эй ҷони ман шеру ғазалро, шавем якҷову бо дасту дуоем. ҳамватанони азиз, умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен, падарон, модарон, хоҳарон, ёру бародарон. мо фаҳмидем ки ҳукумати Тоҷикистон як қонуне ҷорӣ мекардааст барои сатру ҳиҷоби модарои мусалмони Тоҷикистон. ман як шаҳрванди Тоҷикистон қатъиян инро маҳкум мекунам ва мехоҳам ки ҳамаи ҳамватанон ин золимои бадбахтои бедино натарсанд, бироянд эътирози худро баён кунанд ки шумо даҳнотон то паноҳгӯштон мегӯед давлати демократӣ дорем мо, дунявӣ дорем мо. ҳамин бироянд гӯянд ки давлати демократӣ дорен, барои чӣ маҳкум мекунен сатру либоси моро? шумо душманои худо. ба ҳамин хотир ин ҳаромиҳо, ин золимҳо, ин бадбахтҳо яқин донанд ки парвардигори меҳрубон шикаст метад инора. худои меҳрубон гуфта ки вақт аз оне ки такаббурӣ мекунанд бандагони ман инҳоро шикаст медиҳам. иншааллоҳ худованд ҳамаи шумо такаббурое дидост, ҳамаи шумо золимое дидост. шумо мехоҳед ки миллати тоҷика нест кунен.
دین اسلام محکوم کنین، نه که پروردگار این را نمیخواهد. هستند شیرای نر تاجیک، مادرای بهترین هستند که میبرویند دفاع میکنند. شما بزدلا، شما ترسانچکا، شما ترسوها انشاءالله شکست میخورین. ما از پروردگار خیش امید داریم که انشاءالله با سری بلند به نزد پدر و مادر خود برمیگردیم. شما ظالمای زمین فروش، شما ظالمای ملت کوش، شما ظالمای قاتلای خودکشی بیگانه پرور، از این اقدام گرفتگیتان جواب خواهند داد. به همه خاطر ملت تاجیک ظلم کردن این کاری خطا. خطاب من به رحمانوف، مردم تاجیک سرکوب کرده گردد بر رمضان رحیموف و سید مومن یتیموف آورده. این کتایسا کجا پیدا شدن؟ دشمن ملت تاجیک نمینویند. پگاه تو فراموش نکن شکستی توی همین حرد همین ناتاجیک میدهند. ملت تاجیک بهوده تو بدنام کرده. بدان که شکستی تو از دست همین ناتاجیکای نامسلمان ها. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم با تمام مردم مسلمان، به خلق تاجیکستان که در جمهوری تاجیکستان قانون را جاری نمودن بر ضد سطر، من به این راضی نیستم و این قرض هر یک تاجیک است، مسلمان است. بی‌طرف نباشید برادران عزیز و گرامی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز، ما فهمیدیم که در تاجیکستان به قریبی یک قانون نو برای به نزدیکی برای همه گفتنی هستیم که ما راضی نیستیم از این قانون. همچون گرجنی تاجیکستان آزاد، دموکراسی، حقوق بنیاد، ما ای چی خودمون شخصی خودمون گفتنیم که فکری شخصی خودمون ما راضی نیستیم در این کار. انا بعد چی گفتنیم بعد گفتنیم که چی ضرر میرسونه همین اگر به حجاب بگردن، چی ضرر میرسونه؟ من یگام چی نفهمیدم. سلام علیکم خیش توارا برادرها تاجیکا، همین مسلمانای تاجیکستان. ما از این قانون امام علی را برآوردگی با این سطر ریش با زنهای ما چکشیدن ما ریزو نیستیم. از این دستکش این کار خوب نیست، کار بد است. این برای دولت کاری خوبی نمیاره. شما یگان زواد بسازین، شما یگان فابریکا بسازین، در سطر چیکار دارین، در ریش چیکار دارین شما؟ السلام علیکم و رحمت الله. салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарони аҳли ислом, умедворам ҳама каса хуб асте ва айни ҳол ба ҳамагон маълум аст ки дар тоҷикистон чӣ хабарҳо рафта истоданд. ҳамеша ба зидди ислом буданд ва боз дасти худро дароз доранд ба хоҳарҳои апову модаронimон расонанд. ва ман ҳамчун як шаҳрванди тоҷикистон аз тамоми кулли уммати муҳаммадин гуфтаниам ки дастгири ҳамдигар бошем, як гиребон сар барорем ва садо баланд кунем, то ин ки дар рӯзи қиёмат наган аллоҳ аз мо пурсон накунад ки ҳадди ақал садо баланд кардӣ. ва аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон талаб дорам, илтимос не, фармон аст ки аз ин як фармони бераҳмонаву ноодилона даст кашед. ин қадар мардум доду фиғон задестанд ки мо қабул надорем ҳамин қонуна ва парлумон шуморам уҳда доре ки ин садои мардума ба уҳда гиред, яъне қабул кунед. Парлумон агар мардумӣ бошад, мебинем кане гапи мардум ба ин нобат гирифта мешавад ё ки не. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуh.